Чӣ буд кашид аз чӣ буд? Ризвон буду, Ризвон кашид. Ҳалвону ҳардуш якҷоя ҳанд. Ризвону Нурвону ҳардушанд. Ва озмоӣ байни ҳардушанд. Ризвон оёлиан. Ҳайку ҳа ҳа бача ҳай. Боши зинда тош буда. Молодец. Ғалти ҳадия да буд, ғалти ре руд ба кунад. Оди Абубакр ре дур нара бачам ки сурхи ноли бид. Ризвон чой кард. Бизи бекора кашидаистем. Генка, генка. Бизи бекор. Бекора бизи бекора ҳай накне амҷа кадомера ҷихидиан газидиан чӣ кор кардиан охи? Атабек чӣ гапа ку пештар биё ман фаҳмам чӣ гапа амҷа? Зиноф чапаш. Атабек довари майдон. Зиноф аз чапаш. Чилбир ки боша мо қатъи чилбир ҷура нестем. Чилбир бекора. Ӯ поёнда чӣ гапа? Созай. Хоб мара боло бекор. Авори поён. Э бародар, меҳнати зиёдӣ накун. Ҳамин чилбир агар 1000 бор биёй, фарзанди падарам боши ҳисоб намекунанд шуморо. Ман ҳамун доварои майдона гӯш мекунам. Илтимос чилбир кадом вақте дар боши ман худам иҷозат метиҳам. Биза бе чилбир метозем. Хубине ав Резвон парвоз соза. Нигоҳ куне, назорат куне, биза бе чилбир метозем. Иззат ба аспи Саймиддина. Иззат эй ҳолиам харта э ай бля. Ман 56 килош накардам, охам 38 кило. Авори поён ҳаракат мекунад чӯбандоз. Е Равзатлу, биё як бор пеши мо биё меҳмонотро дӯстиям. Авори поён ҳайкун, ҷивора бигзар. 300 сомонӣ пул. Ризвона, Ризвона. Дигариша роҳӣ ки ба пеши мо. Ризвона, ба кенгуру. Барои боло якта қолини кори калон. 300 сомонӣ пул. О ҳамун чашмаи ҳатиё кунема. Якта қолин 300 сомон пул. Боши Абубакр. Гардонда мара боло. Гардонда. Олям Ризвона, э кенгуру қатия. Абубакр, ягон чи ғам нахӯр. Раиси маҳалла билета гирифтагия. Озорбоҷон мера. Якта қоли 300 сомонӣ пул. Мара боло якта қоли 300 сомон пул. Кадай ҳолям Ризвона. Я дастгирӣ мекунем човандоза. Бас! Бас маҷиқиша! Бас маҷиқиша! Монеша бихеза! Biz дар замина Атобек. Biz ҳолион дар Ризвон. Ғалти. Мара боло бекор. Мара боло бекор ҳаракат мекунем ҳавори поён. Бачаҳо илтимос нигоҳ кунед, аммо рафиқои шумо яке меафта ягонташ болош дар асп ай накунед, охи наим накунед кадомита. Арча, молодец, ин бош. Ки буд? Biz ғалти. Амрулло, лок, Амрулло. Маҳмадшоҳҷон паҳлавони шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав. Ҳамаи маъракаҳода саҳмгузораи хуш ба ҳолӣ. Ҳолӣ мега Қалъаи Навда биз мечем. Иҷозат ман худам мегирам, иҷозат наметан, ихи гапҳои баҳонаи зиёдӣ ҳамоеш ки биз доданӣ нест, ба моро иҷозат надоданд. Иҷозат худам мегирам, ҳам шаҳри Роғун 100 та иҷозат бигирам. Тамом, бохӯ бига. Як бор не ки мепурсем оли. Ибода, ибод. Ғозималик. Нурвон буда, ибод нест, Нурвон. Ноҳияи Файзобод. Элок, Нурвон ва Кобра. Бисёр меҳнати хуб гардонда. Як дастгирӣ мекунем гардонда, якта холи 300 сомон буд. Омад. Ки буд? Ки буд? Боло бекор. Аре боло бекор. ҳавори поён ноҳияи Файзобод сари Сафедхон. Муштин паҳлавон дар аспи худаш асп номи Брок. Мунтазам Муштин паҳлавон. Иззат, иззат сари сафедхок, иззат. Молодец, шурӯъ тофтанаш ва ноҳияи Файзобод тофтна тури тофта асп шурӯъ. Амрулло паҳлавон дар аспи падараш, аспи акай Лоиқшоҳ, асп бо номи кадом асп исм гардон? Дурахшона? Асп бо номи Снайпер. Қантазан Амрулло паҳлавон. Ки буша усра? Табрик, акай Лоиқшоҳ. Деҳаи Элокор, ноҳияи Файзобод. Ҳаракат мекунем мараи боло якта қоли 300 сомонӣ пул. Мана ҳозир ҳавори поён, ноҳияи Файзобод, деҳаи Кулобиён. Хоб? Иззатло паҳлавон, Иззат бо лақаби Иззати Салто. Бо аспи акай Мустафо, ноҳияи Файзобод, деҳаи Бинисунҷ. Хоб? Асп бо номи Шамшер ҳалол кард. Қандазан Иззати Салто. Диққати ҳамаи меҳмонон ба диққати ҳамаи мухлисон расонида мешавад ки пагоҳ санаи 1 январ дар майдони аэропорти ноҳияи Нуробод маъракаи калони бузкашӣ баргузор мегардад. Ҳамин ҳозир моро тариқи телефонӣ занг задан, ҳамин эълона гуфтан бикуне, ҳаматона ҷаҳд кардан, таклиф кардан. Пага дар ноҳияи Нуробод маъракаи кушоди варзишӣ аз қабили бузкашӣ баргузор мегардад. Мана марҳамат, кадоме ки човандозай, мухлисай, асбозай, ҳаракат куна ба ноҳияи Нуробод. Бехабар намонед. Асп сиёҳ. Ҳави курпара ба қадам мени, поча янгама тай по мени ки маза намекунӣ. Чӣ ҳунаре дорӣ сар кун. Мараи боло якта қолин 300 сомон пул буд. Аз номи ҳоҷи Фатҳаддин деҳаи Обшорон якта чори сирка кори калон дар болош. Бизан ба чӣ бор назорат кунед дубора. Ки бошай камғала намедонам. Рафт, рафт, рафт. Гузашт. Чапаш кард, чапаш кард. Якта чори сирка. Якта қолин. Чапаш кард. 300 сомонӣ пул. Чапаш кард. Ки ай бунгакиюнай? Зуҳайри, Зуҳайри бунгакиюнай. Биза Зуҳайрай бунгакиён. Намонданш кам буғалабраи рафт лавлави дарада. Зуҳайл бу. Бизи хуб кашид. Атиёт кун, атиёт кун бача. Ана сеткара бичкирта. Э бача, э поён парта ҳам сетка. Изатло, оҳан поана ҳатиёт кунижра. Зуҳайл будаимиш. Инам да. Зуҳайл човандози ноҳияи Файзобод бисёр меҳнати хуб кардӣ. Зуҳайл паҳлавон. Кам тарак мондӣ. Изатло. Иззат салто бу гирифт. Ҳаракат мекунам якта қолин, якта чорисирка 300 сомонӣ пул. Ой намонда. Нигоҳ куне, нигоҳ куне, болои мардум даст паронӣ накунед. Намонданиш бизгар. Улям Иззат, Иззат салто ина нигоҳ кун, улям ина. Бечил бура нигоҳ аш палвона. Молодец. Биза мегири бура. Улям даҳум вай. Гад. Иззатло. Молодец. Гардонда мегзаронӣ. Гардонда мегзаронӣ якта қолин, якта чорисирка 300 сомон пул. Ях кардем бачо шамол. Ях кардем. То 500 қолин. Аспа чапа кардам. Пул якта чорисирка 300 сомон пул. Чапа шид ки буд? Ина 100 сомон мондан. Ҳама каза ҳами боби ҳоҷира дуо мекунем ки соқи саломат бирава, зиёрат куна, бигарда биёяд. Якта бизи калон ба мо хидмат мекунад. Я дуо куна дар ҳаққаш ки ҳами соқи саломат бирава, бигарда биёяд, якта бизи кори калон мекунад. Пантазан боби ҳоҷи, хуш омадед. Алабин, аз номи зиёратшо 50 сомонӣ. Ҷамъ 450 сомонӣ пул. Биза гирифтам. 50 дигар қайд намуди рафиқои хидмат. Биза гирифтам. Як касам гирифтам. Мара боло. Якта қолин, якта чорисирка, 500 сомон пул. Тамом, дида ки кӯч мепӯшад. Мара боло якта қолин, якта чорисирка, 500 сомон пул. Ана ҳаракат кун. Гирифт. Хуршед! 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 Хуршед Хуршед! Киями чоҳон дастгириш мекунем, мухлисо. Куя дастгириш кунем. Ба назарам ҳами Хуршед паҳлавонай. Я дастгирӣ кунем. Назорат кунем. Якта қолин, якта чори сирка, 500 сомон пул. Хуршед ғайрат кун. Ба чилбир ки бошад бизиш беҳисоб. Уже доваро дида будиам кори бошад. Меҳнати бефоида. Меҳнати бефоида. Мара боло бекор. Мара боло бекор. Деҳаи Қалаи Нав. Аспи бобои эшони Абдулвоҷиб. Асп бо номи Гумбаз. Хантазан Исматулло Паҳлавон. Исмати ҷавонӣ. Партопоим партоп. Канак мешаванд мардум, бас ёнкоиту мебурӯяд. Интернет соз нест, интернет. Акай роҳачо интернет систа агари адам мефаҳмиш. Умад, кадиме ҳаст ки умад, ширин умад. Мара боло якта қолин, якта чори сирка, 500 сомон пул. Туруқ умад. Шавкат Аброр! Шавкат Аброр айсарод! Абдуалим ая? Ҳазор сумара ахириш мегира. Ба номи Алло фуридиш. Абдуалим. Биё, бигзар иси биё, Абдуалим. Я бало ку бигзар биё, акамиси биё. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Бизи хуб мекашад. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. То қавм. Як кас аз ғалт дида ки ки Исмат зинда шуда ина, Исмат ҷавонӣ. Бобои Вали Абдусаттор Паҳлавон бо аспи падараш, бахшиш, бо аспи Қандил Паҳлавон, асп бо номи Утка. Хантазан хушбаҳолов. Хоб, пеши мара наги, ҳами динамикора наги, у тараф бес. У тараф бес. Э бача, хай як тараф бесем, ҳами эълон накунам. Биё, як намоянда аз пеши ма биё. Мана ҳозир мараи боло. Якта қолин, якта чори сирка, 500 сомон пул буд. Ғайр ай ҳами дар номи ҳами Абдуалим Човандоз аз номи ҳоҷи Абубакри шаҳри Роғун 1000 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой Абдуалим Паҳлавон бо аспи шаҳри Роғун деҳаи Қалаи Нав аспи анами ҳоҷи Абубакр худаш асп бо номи Русски ракета. Хуш ба ҳолат Абдуалим Паҳлавон. Табрик ҳоҷи Абубакри деҳаи Қалъаи Нав. Холӣ набитед. Ҳаракат мекунам ҳавори поён. Ҳавори поён. Бабари аспо пиёда дависа балечкави. Фардо хадо бары. Хоб. Ҳаракат мекунем мараи боло. Охириш ку? Аз номи акай Идрис Эшонов 100 сомонӣ, аз номи Сангали Эшонов 200 сомонӣ. Умад. Ҷамъ 300 сомонӣ пул. Умад. Умад. Ки буша? Э ба. Ба ҳаво увардиш кард меаста, э давид аст. Ки ҳаст аз шурӯъ омад ки, ма? Мараи боло 300 сомон пул. 100 сомон аз номи Идрис Эшонов. Вой гузашт. Молодец, молодец. Вой гузашт. Ҷамъ 300 сомон. Хаба, фуридаш, ҳало. Байрақам мегзаронӣ мепартоӣ. Чия кани довари майдон, чӣ гап шид? Ҳалолш ки ҳалол. Ҳалол буд. Ба дуруш гузашт? Довари майдон. Бузи ҳами Убайд паҳлавони шаҳри Душанбе чӣ гап шид? Ҳалолш кунӣ. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Мана ҳозир марай боло. Хоб, ҳавори поён. Шаҳри Роғун деҳаи ҷавонӣ. Хуршед паҳлавон дар аспи падараш, аспи раиси Муродалӣ, асп бо номи Барқи Роғун. Хуш ба ҳолат Хуршед паҳлавон. Табрик акай Муродалӣ, раис. Хуш ба ҳолат ба ан ҳамин асп, ба ан ҳамин фарзанди тарбия кардагитон. Хуш омадед. Ана чизе ки тоза ҳай вайда мардак гап надорад. Убайдулло дар номи 1000 сомон ай номи акай Насруллои Харсангӣ, 300 сомон аз номи акай Идрис Эшонов ва акай Сангали Эшонов дошт. Ноҳияи Файзобод, шаҳри Душанбе, Убайдулло паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, аспи бобои Ҳоҷи Абдуҷаббор, асп бо номи Кенгуру ҳалол кард. Қантазан Убайдулло паҳлавон. Бахшиш, асп бо номи Актиёр, аспо путачид. Хуш омадӣ Убайдулло паҳлавон, ҳозир ман ажносота рӯй мекунам. Аспи бобои Ҳоҷи Ғозӣ, шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав, асп бо номи Ариёл ҳалол кард. Қантазан Ҳикматёр паҳлавони шаҳри Роғун. Як ҳафта ба ифтихор шуд. Хуш омадед. Марай боло якта қолини кори калон. Асп бизад рӯи дайро рафт. Марай боло якта қолини кори калон. Ҳикматулло ҳам ҷо фиридиш. Ҳаракат мекунем марай боло якта қолини кори калон. Инаш бифрам аспои раиса. Biz дар дасти Меҳробиддин паҳлавони шаҳри Душанбе. Гардонда, Меҳробиддин гардонда мегзаронем. Меҳробиддин як ҳаракат кун. Якта қолини кори калон. То мардум я бизане шокем асл меравай. Бача. Ишканест сайнме. Ишканест ба ҳамин аспо бола. Марабола якта қолини кори калон. Моне ёдаз мекунам меҳмонай. Ёдаз мекунам. Фри, ҳалол. Ҳалол, ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ой, била қизил қариб гирифта. Инами дурни кадеса. Раҳмати калон. Соат 10 онган мешавад. Дар ҷое ки ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ва бача яъне ма бис. Мана ҳозир маро боло якта қолини кори калон буд. Шаҳри Душанбе Меҳробиддин Човандоз бо аспи ноҳияи Файзобод, аспи бобои Ҳоҷи Дӯстмурод Ҳакимов, асп бо номи Сафарай. Инам аспи шоин қатия, аспи туруқиш. Инами асп фурӯши туруқ дар ютуб аст инаш. Ина. Бародаро инами туруқш. Аспи хуб буда ҷамоа. Асп бо номи Дахот ҳаво кард. Қантазан Меҳробиддин паҳлавон. Табрик раиси Амирамза. Сафар ина. Э бача, аламу ҷумора нигоҳ кун, сафар каманди чӣ хел бурдеста. Аламу хел тоза барои худ ҳар ҷо набурдем, мо сарғизор монадор кардем. Хоб, хоб, хоб. Ина аспи қизилаш ина. Саманда шина туруқш. Шоина ҳар аспи ноҳияи Файзобод, аспи бобои Ҳоҷи Дӯстмурод Ҳакимов, асп бо номи Дахот. ай номи раиси Амиралӣ якта чори гӯсфанд Меҳробуддинда туҳфа карда шуд. Хуш ба ҳолтон, хуш омадед. Мега саман гарма. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Сафаралӣ паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Муминобод. Аспи Ҳоҷи Акбар паҳлавон асп бо номи Ютуб мондагиам фурӯшӣ бародар. Асп бо номи Фард ҳавол кард. Кантазан Амир. Э бача иҷа биёр. Э бите қолин марда. Бара солита айдовари майдон биги, ай дуру биги. Нурвон, ай Нурвон, ноҳияи Файзобод, Элоко. Ҷой шагардам. Ха ҳами дашти кушод ре як ҷой дига бесе. Ё ки ина иҷа бите дар бари мо бесе. Илтимос. Марай боло 100 сомонӣ пул. Э, молодец ина, аз гирифт пули аспи туруқа бовишои ба саманда. Biz ҳолям дар Нурвона. Атобек. Э бача! Болои бузда ҳаракат мекун. Қизил хати Бахтиёр. Болои бузда ҳаракат кун. Ҳа, Бахтиёр, ҳа, Нурвону. Болои бузда 100 сомонӣ пул. Болои бузда ҳаракат кун, э бача. Э, билав, хеле овоз. Чӣ буд кашид буд? Аз ғалт чӣ буд? Ризвон буд, Ризвон кашид буд. Бизгизалаш ба ас дар кутал ки мун хафоаки гирифт бурафт чи? Ас ба кашид диди охиё? Паҳлавон Ризвону? Ризвонам паҳлавон ас ба кашид хафоаки буд. Хапи, Нурвонам хапи, э, Нурвон бо хапи. Қатиш. Ҳар душан паҳлавоно. Бо ҳар душан. Бизан Нурвон қати ҳар душан. Паҳлавоно ҳар душ як ҷоя ҳанд. Ризвону Нурвону ҳар душан. Ва озмоӣ байни ҳар душан. Биздан Нурвон, Ризвон аёлиан. Ки бошад? Ҳа? Ризвон! О, Ризвон! Хуш ба ҳолат гуфтиам акак, зинда бошӣ. Кутал ки буд кашид, баз бира. Нурвонам човандози хуба. Маъруф, маъруф. Вой лажим дад. Нурвон биги ҳа. Айшко. Айко ҳа, ҳа бача ҳа. Боши зинда тош буда. Нуркан молодец. 100 сомон аз номи ҷамъият, 100 сомон аз номи Сангалӣ Эшонов, 1000 рубл аз номи Фатоҳзода Муҳаммад. Я ҳаракат кунем кане. Ҳолиам дар маъруф аст. Маъруф. Вой вой бура. Вой рафт. Ҳашк, ҳашк. Иззат, иззат итак ше, бача натунистам. Кад мекан гири бурафтиш. Ки боша ӯ? Biz дар дасти одам паҳлавони шаҳри Душанбе. Одам номушавӣ. Моли ҳамин меҳмон як аз бирояд. Э бародаро, моне меҳмона як даст буз кунам. Э умад, меҳмон умад. Зинош як параши рафт да тахза. Каса чапа каде. Зинош чапаш кам. Бача Шариф айдев на тоз. У! Бачаш мезана кад мера. Буля! Ана, на хушру тохта? Биё акто. Вахдум мешкаки меғалтай. Бачаш, бачаш. Руболош ки ғамш натенаку, молодец ай. Муҳаммад ай, дисбеси аку. Дисбеси. Муҳаммад ай сбесе бизгара, ҳай марда камунеш бизкина ту дони худо. Ай бля, нам бизкина. Бо аспани шеб кадан, бля. یعنی مطر مثل امامون نشان بشکن نشان بگیره های شکر بس شیرین شدم پنجم نکیم یک لغزم گیری وقت دخ میکنم من میگم سیونکا فلان سیونکا محمدون تو بیو دایخ نکی آدم بستا بری برو سیونکا که میبینیم گردانده مگذرانه هولم دهم وار گردانده مگذرانه هولم محمد نه بچه شه محمد کم بغلم نیش بزگره در نام رضوان از نام اکرم ازدین 2000 سومو بزا شیرین کشیدنم من رضوان حرکت کن بورا همون اسب نوای؟ رسی آوردگیش نه؟ اسب خوبه؟ هولیم دهم واس التماس ای اومد وای وای گزا ای پایان بالا ای پایان بالا ای پایان بالا ما همین تار نگاه کردستم که رنگ آینه میبینم الان این مخلصان تماشا دارم حرکت میکنیم ای پایان بالا محمد جان دهه مومن آباد پسر محمد شریف پهلوان همین تا ریزوان ریزوان نوش بزگره کم بغل هایش کنی بزگره اسفی نه او وای تو داد نکمی هولم دهم وا ودارش اسب شد به محمد اگر بالا نشود پایان برا 50 سومو در نام هفت پایان بالا که نشید پایان توتا کن ودارش رفت اسب بچوران شیرین شده؟ محکم کرده ناتوری در غور بردنش لجمی به ساعت شب بردیم بوی خوب بزفرید لجمش برماده برای بالا بکار حرکت میکنیم همه پایان برو سور کشید بر رفت سنی مومن آباد را راه دیده باشم میره مومن آباد کنم بیلا جمعه ناحیه فیض آباد دهه مومن آباد امین جان پهلوان در اسب پدرش اسب اکای محمد سعید اسب با نام چارنی درکون انتظام پهلوان دهه مومن آباد ناحیه فیض آباد امین جان پهلوان Слушай, зи. бурданш бечораро. Барои боло 200 сомон 1000 рубли русӣ. Эҳтиёт кунед, дара ҳай бача. Дарада эҳтиёт кун. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Хоб. Мана ҳозир аз номи ҷамъият 100 сомонӣ, аз номи Сангали Эшонов 100 сомонӣ, аз номи Фатҳзода Муҳаммад 1000 рубли русӣ буд. Шаҳри Роғун деҳаи ҷавонӣ. Фахриддин Паҳлавон бо аспи шаҳри Роғун деҳаи Ғофиробод, аспи акаи раиси Аҳад, асп бо номи Тайланд. Хантазан акаи раиси Аҳад табрик мекунем. Хуш ба ҳолат. Барои боло якта боло бекор. Барои боло бекор. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Эй Фахриддин. Хуш ба ҳолат мусаввир воҳ бар намерехи. Не биё роҳат. Е бача бира ҳамин пеши ма бира дафтан кубракор. Е марда чия боре дубора гап. Е ҳадиёри ра бурук бупушон ки ира куни личка диям ку. Дурӯғ бурд биза. Ҳавори поён. Ноя Файзобод деҳаи Обшорон. Равзатулло Паҳлавон дар аспи худаш, асп бо номи Снайпер. Мантазар Равзатулло Паҳлавони деҳаи Обшорон. Ака Атобек. Барои боло аз номи Фахриддин Човандоз 1000 рубли русӣ. Фахриддин ядест бурвар зад, телефон тамом шуд, дигар телефонро гирифтем, успед накардем. Бародаро, мепурси якай Фахриддина съёмка, съёмка успед накард, тақдир накард. Телефон заряд. Ки боша сиё? Шамсулло боша? Ё ҳаст ки буда? Барои боло аз номи Фахриддин Паҳлавон 1000 рубл. Хоб, ҳаракат мекунем ҳавори поён. Обшорон. Равзатулло Паҳлавон бо аспи худаш, асп бо номи Снайпер ҳалол кард. Соҳиби мукофоти 200 сомонӣ. Эшони Мирзо дад. Барои боло якта қолини кори калон. Хоб, тайёр шава, охир эълон мекунем. Аспи хуб шуда шав. Доштагӣ. Боло яд аз ҳаракат куна якта қолини кори калон. Барои боло якта қолини кори калон. Эшон ҳаракат ки, эшон ҳаракат ки. Бурданаш, бурданаш, рафт, рафт. Эй, хамштогистани. Ки? Резвон айни мемонаш бозир. Як аз чапана қаптиш ки боша? Хелиш кардам камералаи. Хто хелиш кардани. Ӯй кард, вале ӯ пешавӣ кард, бур рафт, рафт. Ӯй гузашт. Муҳаммадҷон Паҳлавон ноҳияи Файзобод гузашт. Ало, фурӯд. Муминобод бо аспи Ёқубҷон Аҳмадов, асп бо номи Ахирле. Бисёр меҳнатҳои хуб кард. Ёқубҷон аспи нав муборак шавад. Хоб, ҳаракат мекунем ҳавори поён. Мана ҳозир Мара боло якта қолини кори калоба. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Муминобод. Бобои эшони Мирзо Паҳлавон дар аспи Муминобод гуфтесай, Қалобод. Мара боло якта қолини кори калоба. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Фатҳобод. Эшони Мирзо Паҳлавон бо аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар. Аспи шодравон акай Неъматулло, асп бо номи Рақш. Хуш ба ҳолат бобои эшони Мирзоҷон, хуш омадӣ. Хоб, эшон намояндаат ҳастанд, онҷо бигира якта қолӣ. Биё анҷа якта қолӣ метӣ. Бурдаш мекунӣ. Охир мемонем. Безбеко Абдубасир Паҳлавон бо аспи шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав, аспи акай Файзиддинҷон, асп бо номи Истанбул ҳалол кард. Қанпазан акай Файзиддин Паҳлавон, хуш ба ҳолат. Хуб, Атобек, ҳама наздик шидан. Наздик шидан ҳама. Хоб, охирбоз ду сар чориширка, ду сар қолин. Давоша мебинем, вале ҳадаҳ намешем. Охирбоз дута чориширка, дута қолин, 1500 рубл аз номи Ҷурабек Насриддинов. Ана ҳаракат болои Саймаъруфо зинда шудастанд. 100 суми дига ай номи Фатҳозода Муҳаммад. Ҳисоб ка, аки ин номошон гум шид. 100 сомони дига ай номи 98-то. Я ҳамаша ҷамъ кун, ман количествоша. Ки боша бузда? Кафодар бе Ҷурабек, биги канадата қабул. Да генкай раис. Раис бузда баҳрлой. Генка дай раис. Раис да генкай. Ба худу маҳкамай раис. Раис даҳмувай. Ба худо даҳмувай. Чор асп ҳаяту да ёрдамш куне. Вой била ёрдам кунеш. Ёрдамш куне ба худо. Ёреш ба. Умад, генка умад. Умад. Брора ҳам аспи раис брора. Баҳрло ҳо. Элоко. Аспи раиси Амир қатияе бача дағор чапаш кардам. Вой бля. Охирбоз на ҳаракат мекунад. Ғор да бурданиш инсонаш. Вой. Аспи пад бадай, ҳуй кинаку. Дайро. Ҷилаф шанаган рост чикан зур меян. Илтимос нигоҳ кунед, бача, нигоҳ кунед. Ман ҳозир ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Дурахшон, Зуҳайл Паҳлавон бо аспи раиси Сарабек, асп бо номи Ой буз умад, ҳеч канес як чиқи увардиш. Асп бо номи Як чиқи умад. Бузайна. Ҳа, молодец. Ки увард фиридишина? Сай, начальник нест. Чӣ буди? Ҳалол буд, ҳаром буд. Эй, хуш ба ҳолат, Шоҳмуҳаммадзода Сайдакрам. Сайдакрам, Сайдакрам. Беҳад меҳнатҳои хуб, хуш ба ҳол буд. Сайдакрам паҳлавон, ҷамоати шаҳраки 30-солагии Истиқлол бо аспи шаҳри Кулоб, аспи Умедҷон Олим. Сайдакрам паҳлавон бо аспи худаш, асп бо номи Умер, якта қолини кори кано ҳалол кард. Қатазан Сайдакрам паҳлавон. Аспи нав муборак. Намоянда бия ҳамҷа қолина мо метиҳем. Қувватали деҳаи Заркамар. Қувватло деҳаи Заркамар. Қувватлои деҳаи Заркамар. Куя ҳаракат кунед ё шогирдот омадем? Ина қувват Шомадем, шомадем. Қувватали ҳам мардаки зубай. Қувватали. Қувватло.